Тамошобинони азиз, бинандагони муҳтарам, барномаи навбатии адаби мусиқии шоми Самарқандро оғоз мекунем. Ин бегоҳ мо ҳамроҳи шумоён дар меҳмонии яке аз деҳаҳои қадимтарини Самарқанд бо номи Урташайх, ки дар ноҳияи Самарқанд воқеъ шудааст, мебошем. Аз ин ҷо мо наворҳои омода кардаамонро ба диққататон ҳавола месозем. Эй нигори нозанин, эй нигори нозанин, яхтам паҳлӯям нишин, яхтам паҳлӯ намишин, аз алаво бӯса бидӣ дили маро, самадӣ эй ҷони ман, ҷанони ман. Эй нигори нозанин, эй нигори нозанин, яхтам паҳлӯям нишин, яхтам паҳлӯям нишин, аз алаво бӯса бидӣ дили маро, самадӣ эй ҷони ман, ҷанони ман. Ҷон дилбари ҷанони ман, дилбари ҷанони ман, ҷон хуршиди табони ман, хуршиди табони ман, аз алаво бӯса бидӣ дили маро, ғусса мадӣ эй ҷони ман, ҷанони ман. Ғунчаи лабда нишон, ғунчаи лабда нишон, раҳми кун тони зибон, мекун тони зибон, аз алаво бӯса бидӣ дили маро, ғусса мадӣ эй ҷони ман, ҷанони ман. Ғунчаи лабда нишон, ғунчаи лабда нишон, раҳми кун тони зибон, мекун тони зибон, аз алаво бӯса бидӣ дили маро, ғусса мадӣ эй ҷони ман, ҷанони ман. Ҷон дилбари ҷанони ман, дилбари Дар солҳои истиқлолияти ҷумҳурӣ вазифаи худидоракунӣ бар ӯҳдаи худи гузар маҳаллаҳо супорида шуд. Аз ин ҷо, чун дигар мавзеъҳои вилоят, деҳи номбурда низ бо дастгирии истиқоматкунандагон ба барпои бунёди манзилҳои хизмати маишӣ барои аҳолӣ шурӯъ намуданд. Урташиқ маҳаллаи моҳумба 4000 та одам зиндагонӣ мекунад. Аз ҳамин 850 хоҷалик ҳастанд. Деҳаи мо ҷудо як деҳаи обод дар ноҳияи мо, ин кӯчи калони Самарқанд қарши раҳаш ба ҷойгир шудагӣ. Шифохона ҳаст, навойхона ҳаст, корхонаҳои давлатӣ ҳаст, газ корхонаиш ҳаст, мактаба мо ҳаст, детсада мо. Бо ёрдами ҳокима мо Бодур Садуллаевич ман ин раҳвоя таъмин кардан, ҷои мактаби кӯнаба мана загсхони нағз ҳам сохта бунёд кардан, мазоротаме обод кардем. Баъди интихоби маслиҳатчии чашмикордон корҳо боз ҳам хуб ба роҳ монда шуданд. Мана ҳозиранги вақт ба 96 та, масалан, ана корҳо кати банд, ки қоқма медӯхтагиам ҳастанд, сӯзани медӯхтагиам, кута медӯхтагиам, шогирд буроварсенам, самбуса, бича, муаллимҳо, бинокор, санъаткор, шифокор, ҳамеш аз маҳаллаи мо ҳастанд, олимаҳо ҳастанд. Ана маҳалли муҳим ҷудоям маҳаллаи фаъол, ҳама корба якта агар корро саркарданӣ шавем, ҳамеша тадбир гузаронданӣ шавем, агар албатта ҳама омада якҷоя мегузаронем. 293-ум қарор биноан моҳон ҳаракат кардем, ки ҳамин модарҳои кадом ки ёш модарҳо фарзандашон пеш аз таваллуд шудан, аввал худи модар саломат бошад, фарзанд ҳам дунёба саломат мебиёд. Барои он чӣ кор карданамо дар кор, ҳамин ҳар якта модара назорати тиббӣ гузашта истоданаш дар кор, то ки фарзандаш дунёба омадан. Ба баъд аз омаданам ҳакамҳо вақт вақташ кати ҳамшираҳоя фурӯсонда, аз вайҳо хабар гирифта меистанд. Баъд аз вай моҳон ҳар рӯзи маҳаллаба камаш ба 10-та, 15-та оилаба даромада, ҳоли аҳволи ҳар якта фуқарома дидаму буром. Инчунин барои обод кардани манзили охирати инсон, ки қабристон аст, масоҳати 6-7 гектарро дорад, бо маслиҳати пирони хирадманд корҳои таъмирӣ бурда шуда, атрофи он бо деворҳо пурратар боло карда шуд, ниҳолчаҳо шинонда шуда, ҷои фотиҳахонӣ ҳам аз нав бунёд гардид. Дарахтҳо шинондем, ман ҳамҷо плиткаю, ман пештари чеша буд. Мана ҳозир анча обод шуд, мана инҷа тутакоя шунодан, дига дигар ҳамеш хизмати халқ кати. Бо планама ҳаст, мо байнаша тах карда, ина мо байнаша дига раҳо кушода. Албатта як лоли корамо ҳаст. Лавҳи хотиротӣ, ки номи шаҳидони ҷанги ҷаҳонӣ сабт гардидааст, сохта шуд. Дар ноҳияи Самарқанд 111 маҳалла мавҷуд аст. Аз инҳо 76 теш маҳаллаҳои кӯҳна буданд, таърихӣ маҳаллаҳо, боқимондааш маҳаллаҳои нав мебошад. Мо ҳоло дар маркази Ӯрташиқ ҳастем. Агар дар миқёси ноҳия ягон як тадбир шавад, агар аҳолии Ӯрташиқ ҷудо фаъол иштирок мекунанд. Кӯчаҳоя обод кардан ба аҳолия хизматаш бисёр калон. Баробари он зандухтарон ҳам дар корҳои давлатӣ ва ҳам дар давом додани анъанаҳои ниёгон ҳунармандӣ машғуланд ва саҳми босазо мегузоранд. Мегӯянд, ки ҳунар омӯз, кас ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ, на дар бандӣ. Амалан ба ин гуфтаҳо Моҳчеҳрабону, яке аз дӯзандаҳои номии ҳамин ноҳия, деҳа гӯем хато намешавад, 18 сол инҷониб бо тайёр кардани либосҳои миллии мо машғул ҳастанд ва мана бинед, ки имрӯз дар хонаашон ҳам як цехи калони дӯзандагӣ кушоданд ва аз ин ҳамин чиз маълум мегардад, ки духтарон бекор нанишаста бо дӯхтани ҳар гуна либосҳо машғул ҳастанд. Ҳар якта духтара қобилияташ ба нигоҳ мекунем, да? Қобилияташ нақс вай баландтараш тезтар вай мешуд, қобилияташ сустараш сустар ёд мегирад, да? Сони хона ба ино мустақил кор кунанд, агар анамин духтаро тез ёд кита меранд. Инҷа ба мекунем, боз хона ба ино мустақил худошон бурида дӯхта вай кунанд, агар тез устои калонша мебуранд. Ҳозир ман намудҳои кӯтоҳӣ вай дӯхта истодагому ман инҷа ба тайёр кардагимон камзоли чадор миллӣ, мана вай шуфка када, бисер када, мана дӯхтагимон инҷа ба хени накокади оро додагимон. Ман фикр мекунам, ки агар духтарҳо дар оянда кор кади машғул шаванд, агар дар оянда оилаш баям як нафаш мерасад, ҳам ҳунара ёд мегирад. Ҳунардор одам хор намешавад. Тамошобинони азиз, тавре мо дар боло қайд намудем, духтараконе, ки дар ин ҷо аз сиру асрори дӯзандагӣ воқиф мегарданд, на фақат бо духтани зарҳо, тоқиҳо, ҳар гуна либосҳо машғуланд. Онҳо инчунин пардаҳои хушрӯиро барои хонаҳоро зебо кардан, оро додан ҳам шуғл меварзанд. Ҳоло ҳозир мо аз яке аз духтаракони пешқадам мепурсем, ки тайёр кардани либосҳо осонтар аст ё ин ки пардаҳо барои хона? Мо ба ғайр аз куртадӯзӣ бо пардадӯзӣ ҳам машғул мешавем. Ҷараёни кори пардадӯзӣ дигар айни кутадӯзӣ. Кутаҳоро бо бисиру минчоқҳо оротем, агар парда асосан материалош ба ҷояш ба хонаи рангаш ба ниё када дуруст када оро метем. Мебинам, ки ҳозир ҳар гуна дӯхтани ҳамин дар пардаю пардаҳо барои тирезаҳо баромадагӣ, онро ҳар гуна оро медиҳанд. Вай мушкил аст ме? Албатта, ҳар як кор мушкиле дорад. Кун барои метонистагитон ин қадар душворӣ намешавад. Агар натонед ту дидан ба хай душворӣ, барбар ҳар якта кора худаша душвориш мешуд ҳар якта кора. Баробари он зандухтарон ҳам дар корҳои давлатӣ ва ҳам дар давом додани анъанаҳои ниёгон ҳунармандӣ машғуланд ва саҳми босазо мегузоранд. Дар ин гузар на фақат шифокору муаллиму устозу занҳои фаъол зиндагонӣ мекунанд, занҳои ҳунарманд хело ҳам бисёранд. Мана бинед, баробари он ки духтаракон дар як тарафи хона агар бо тайёр кардани либосҳои миллии мо шуғл варзанд, занҳо бошад бо тайёр кардани ҷомаҳо барои мардҳо, яктакҳо дӯзандагӣ карда бо ҳамдигар суҳбатҳои ширин мегузаронанд. Чапонҳо ҳар хел мешавад. Чапонҳои гарм барои аз хунук, аз шамолҳо барои нигоҳ доштан сер пахтикак медӯзем. Баъзе вақтҳо ҳаст, ки барои баҳор, барои тирамо ятакҳо медӯзем. Барои бачаҳои хамнасул тӯйҳошба медӯзем. Арӯсиба мепӯшанд, келину домод барои якум шаби никоҳишон мепӯшанд, ки аз қадиму айём мондагӣ ба вақт шаванд. Барои ҳамин ин чапон ҳама вақт одам ба либосҳои зебо. Ина рӯзҳои баъзе вақт ҳаст, ки рӯзҳои тазияба мепӯшанд. Бо яхтак ҳаст, ки вай Тобистона мо оянда ба мехоҳем, ки ҳамин ҳунари моҳон то абадӣ монад. Мегӯянд, агар ҳар қадар аҳли гузар маҳалла тифоқу дар тадбирҳо бо якҷоягӣ бо маслиҳатӣ кор барад, ҳамон қадар тарзи зисташон хуб гардида, доимо дар пешрафти ҷараёни ҳаёти иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоии ватан саҳмгузор мешаванд, ки ин чизро мо нисбати истиқоматкунандагони гузари Урташайх гуфта метавонем. Ва тамошобинони азиз, акнун мо дар қисми дуюми барномаамон, азбаски мана фасли тирамоҳ, фасли зимистон, сардии фаслҳои сол омода истодааст, мехоҳем, ки ба шумо чанде аз гиёҳҳои шифобахше, ки дар Самарқанд, умуман дар ҷаҳон мерӯянд ва дар Самарқанд ҳам овардаанд ва онро дар ин ҷо бонӣ карда, парвариш карда мерӯёнанд олимони Самарқанд, маслиҳатҳои муфидро диҳем. Ва чун ҳар вақта мо дар меҳмонии Донишгоҳи давлатии Самарқанд дар факултети биология мебошем, ки дар ин ҷо ба мо дотсент Илҳом ака ёрӣ мерасонанд. Имрӯз мо ба шумоён дар бораи яке аз растаниҳое, ки бо номи ба забони русӣ гӯем агар мать-мачеха ном дорад, ба забони тоҷикӣ гули дурӯя мегӯянд, нақл кардани ҳастем. Барои чӣ онро гули дурӯя мегӯянд? Барои он ки он ду тарафаш ду хел аст. Агар як тарафаш майхел сабз бошад, тарафи дигараш сафед. Ҳоло мо аз дотсент Илҳом ака пурсон мешавем, ки ба кадом дардҳо даво аст. Марҳамат, нақл мекардед, дар куҷоҳо мерӯянд онҳо? Ин мать-мачеха урусеш, тоҷикешба мана гули дурӯя мегӯяд. Ин асосан кӯёба, кӯёба, ин чашму мушаги ҷоба, дар лаби ҷойборҳо, ҷойҳо, сони ин вай шаршароя пешаш мемешуд, сон нам ҷоба мӯлтар мӯйсад. Ин асосан май июнба гул мекунад, гула зардча мешуд. Ин ту июл то сентябра ами ваёш мевош мепазад. Ин асосан ин баргаш, ки гулаш фоида ҳамон. Акун ина асосан чихелин ҳамин вақти ваяшма мӯлтар гулаша баргаша мечинанд, чтобы гулаш акун тухум вай имсолба бо ҳамон мӯлшуамба даст намекобанд. Асосан ҳамин баргаша ина истифода бурда мешавад. Аврамин ина кита манахин майда майдака мегиранду, сони хуш мекунанд ина сояба. Барои кадом касалиҳо ин бисёр фоида дорад ва ҳангоми истеъмол кардан онро чӣ хел истеъмол мекунанд? Мана дар ҳамин бора гуфта медодем. Ин асосан мана ангина ба, ангина, сони бронхит мана касалашба, сони мен туберкулёз баям кор мефарманд, сони астма, бронхиальный астма мегӯяд, вай баям. Тамошобинони азиз, мана ҳоло ҳозир ба мо нишон дода истоданд, ки онро майда майда карда якта баргашро мегиранд ё ки фарқаш нест? Не, фарқаш нест. Акун як қошиқ, мана ош қошиқ ки гирем, ага инба як гала мӯрад. Абрами ин ҳозир майда карда инба тайёр мекунем. Ин уже хушшоягиш, як ҳафта дар рӯз ин стола хушшоягӣ. Мо доимо ба тамошобинонамон мегӯем, ки ҳар як чизе, ки аз барномаи мо мебинед, албатта шумо бояд ки бо шифокорон маслиҳат кунед, чунки организми ҳар як инсон ҳар хел аст. Барои ҳамин ҳар як чизе, ҳар як восита, ҳар як гиёҳе, ки шумо аз барномаи мо мебинед, шумо бояд ки ҳатмӣ бо шифокор маслиҳат кунед. Акнун меандозем? Акун имба обҷӯш, мана обҷӯша меандозем. Мана ина акун ҳамту ина баъд аз андохтан як соат ин мистод. Ина вайка намекобем, ҳичи намекунем, худаш нарасидан дар кор. Хай, мана яхти вайка мешуд, камтар вай мекунем. Мана ин шуд, ина пӯшида мемонем. Мана бо дока пӯшида мондем. Монд, як соат мистодем. Ва дар бадали як соат, ки мана чойи мо гӯем ҳам хато намешавад, тайёр шуда истодааст, мехоҳем ҳамин чизро гӯем, ки ҳатто дар давраҳои бисёр бисёр ҳам қадим Гиппократ ҳам дар китоби худ, Абуали ибн Сино ҳам дар китобҳои машҳури худ оид ба тиб ва истифодабарии гиёҳҳои шифобахш дар бораи ҳамин гули дурӯя бисёр маълумотҳо дода буданд. Онҳо навишта буданд, ки мана тавре ба мо ҳоло ҳозир мутахассисамон гуфтанд, онҳоро ҳангоми истеъмол кардан, агар инсон камтар шамол кашида бошад, агар сулфа карда истода бошад, ҳамчун мана ҳамин берун баровардани микробҳое, ки дар дохили организм ҳаст, ин хизмат мекардааст. Акун ина мекишем, мана акун адока мегузаронем. Ина ҳозир акун ина дока мегузаронем. Ана чӣ хел рангро гирифт? Мана зард вай шуд, тайёр шуд. Мана Умуман мегӯем ки касал нашавед, бемор нашавед ва бигзор аз ин чизҳо ҳамчун барои пешгирӣ кардани касалиҳо шумо фақат истифода баред. Дар барномаҳои ояндамон минбаъд дар бораи дигар растаниҳое ки дар ҳудуди ҷумҳурии мо Ӯзбекистон мероянд маълумотҳо дода мераем. Агар шумо ягон пешниҳод дошта бошед, метавонед ба мо занг занед ё ин ки ба воситаи нома ва хатҳо ба мо фикру дархостҳоятонро ирсол намоед. ҳамеша хурраму дилшод бошед, ҳамеша хурраму дилшод бошед, зи ранҷу дарду ғам озод бошед. Мана тамошобинони азиз, бинед ки дар ин ҷо чӣ гуна як кайфияти нағз аст. Мехоҳем ки ҳамин гуна як кайфияти нағз шумоёнро ҳеҷ гоҳ тарк насозад. Ҳамеша хонаобод бошед, кайфияту таъбатон ҳамеша баланду болида бошад. Бо ҳамин барномаи имрӯзаи навбати адабӣ мусиқии шоми Самарқанд ба поён расид. То ҳафтаҳои омада истода хайр мегӯем, сиҳат ва саломат бошед. دل.